нархи бозичаҳои кӯдакона дар Турсия. салому алайкум дӯстон, барои шумо яке аз сайтҳои Турсия нархи бозичаҳои кӯдаконаро нишон медиҳам. Видеоро то охир тамошо карда подписатсия лайка фаромӯш накунед. дар яке аз сайтҳош медавроем, нигоҳ кунед. шумо метавонед ки бозичаҳои кӯдаконаро ба соли кӯдак закас кунед. видеоро то охир тамошо кунед. якчанд бозичаҳои кӯдаконаро перевод карда ба тоҷикӣ мебинем ки чанд пул мешавад. нархи доставка аз Турсия ба Точикистон аз Хитоида арзонтар аст ва муҳлати доставка мисли Хитой аст. мисли сайт бо метавонед ки аз 20 ё 30 сайти дигар ҳама хел закас кунед ва дар ҳар як сайт нархҳо гуногун ҳастанд. бо сайтҳое ҳастанд ки нархҳо аз ин дан арзонанд.